тобистони соли 2025 ва баъд аз ҷаласаи ҳукумати Қазоқистон нақшаеро эълон карданд, ки тибқи он бояд дар бахши хадамоти давлатӣ дар ин кишвар паёмрасони миллӣ бо номи Айту таъсис дода шавад. Хабаргузории Блумберг 7 апрел навишт, ки оҷонси танзими бозори молиявӣ ба ҳама ниҳодҳои молӣ тавсия додааст, ки ба ин паёмрасон гузаранд. танзимгари молии Қазоқистон аз ширкати бима ё суғурта ва баъзе ширкатҳои молиявӣ даъват мекунад, ки дар доираи як маъракаи васеътар барои дур кардани корбарон аз паёмрасонҳои хориҷӣ бо муштариён тариқи паёмнависи миллӣ кор кунанд. оҷонси танзим ва рушди бозори молӣ дар номаи худ ба фармони моҳи январи маъмурияти президент истинод кардааст, ки тибқи он танҳо экосистемаҳои бонкӣ аз ин пешниҳод озод мебошанд. ба дунболи Блумберг тамоми расонаҳои хабарии Қазоқистон дар ин бора гузориш доданд. Баъд аз 2 рӯз оҷонси давлатӣ маҷбур шуд, ки дар ин бора шарҳ диҳад. оҷонси нияти худро барои пайваст кардани бозингарони хусусӣ ба мессенҷери миллӣ тасдиқ карда, исрор дорад, ки ба фарқ аз паёмрасонҳои хориҷии осебпазир, истифода аз Айту бехатар хоҳад буд. интизор меравад ба ин барномаи санҷишӣ ё озмоишӣ аввалин шуда ташкилоти маблағгузории хурд ва ширкатҳои бима ҳамроҳ шаванд. оҷонсӣ ин масъаларо дар робита ба зарурати таҳкими амнияти иттилоотӣ аз ҷумла таъмини ҳифзи маълумоти шахсӣ дар пасманзари афзоиши фаъолияти қаллобӣ зимни пешниҳоди хидматрасониҳои молиявӣ баррасӣ мекунад. Айту амниятеро таъмин менамояд, ки мессенҷерҳои хориҷӣ ба корбарон фароҳам оварда наметавонанд. зеро махзани ин паёмрасон дар дохили Қазоқистон аст ва тамоми маълумот маҳфуз мемонад. изҳорот дар бораи амнияти истисноии Айту дар ҳоле садо медиҳад, ки сарусадо атрофи ифшои маълумоти шахсии шаҳрвандони Қазоқистон идома доранд. аз нигоҳи иқтисоддон Айдар Алибоев ҳеҷ кафолат нест, ки дар низоми ин паёмрасон заъфе пайдо ва маълумоти арзишманд дар бораи бахши аъзами аҳолӣ дар интернет паҳн намешавад. аксари сокинон хоҳ ё нохоҳ бо ширкатҳои бима ва ташкилоти хурди қарздиҳӣ ҳамкорӣ доранд. муштариёни бонкҳо кайҳо бо зери назорат ҳастанд. ҳама ба ҳисоб гирифта шуданд. аммо муассисаҳои ғайрибонкӣ ба мисли фондҳои нафақа, ширкатҳои бима, ташкилоти маблағгузории хурд, ломбардҳо ва ҳатто нуқтаҳои ивази пул аз ин назорати давлат берун мондаву дар он ҷо бисёр амалҳо анҷом мешаванд. барномаи Айту соли 2018 дар Қазоқистон сохта шуд, аммо танҳо соли 2025 аз ҷониби ҳукумат пуштибонӣ ёфт. дар маҷмӯъ ин як барномаи мобилии қазоқӣ аст, ки паёмрасон, пойгоҳи бахши ройгони мусиқӣ ва видео ва як қатор хадамоти рақамиро муттаҳид мекунад. баъзе аз корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ ташкили Айту ва мафҳуми таҳти назорати давлат қарор додани алоқаи интернетиро дар Қазоқистон ба Макс, мессенҷери баҳсбарангези Русия монанд мекунанд.